Программисту салом ба ҳаматон, вахш омадин ба қисми дуюми подкасти мо ё ин ки серияи дуюми подкасти мо ба номи Саволборон. Дар ин подкаст чӣ гап мешава бачаако? Касе ки якум бор дуромадиста мефаҳмонам. Ду рӯз пеш, рӯзои шанбе ва бозор ман сторис мекунам ва ай саҳар то шаб давоми 24 соата ай подписчико савол ҷамъ мекунам. Ва байни саволҳода бисёри саволот такрор мешаванд. Саволҳои мисол ба темаи мо наздик не, ҳар намуд саволо метаванд. Байни ҳамаашон саволои зура филтр карда мо мегирем ва як подкасти калон карда ҳамаша разбират мекунем. Ҳозир бошад уже серияи дуюми подкасти мо бо номи Саволборон рафтисай ва мо сар мекунем ай саволҳо. Рафтем. Савол ай абонент Умер. Иҷа скриншотҳои савола да и тараф ман мемонам, мебинехтон. Салом, як видео дар бораи ботсозӣ дар Telegram шавад дар YouTube партош. На самом деле ихе видео ма аллакай кардагием ва ссилкаи видеоро ма дар поён мемонам. Шумо худтон метавонед бидроен бинед. Лекин видео ба фикрам ба забони русчӣ буд. Ма ира пештар запис кардагӣ будам. Дальше мерем. Акачиба вақте ChatGPT дар регистратсия мекунӣ, ошибка мета. Мумкин айби VPN боша, агар дар Россия бошӣ. Агар ки дар Тоҷикистон бошӣ, VPN дар кор нест, лекин мешава ҳолате ки ба як почта мумкин дубо регистратсия кардеса, ҳамин сабаб мумкин ошибка авита. Як бор проверка ки почтата, баъд паролта. Дальше мерем. Барои даҳамин соҳа развития кардан худат чӣ тавсия метӣ? Ман тавсия метам ки ответственността ба дасти худтон гирен. Мисол бисёри одамо ҳастанд ки мега, допустим, ма ҳозир вазъияти соз нест барои хонданам мега, ё ки мега ягон маълим нест ки мара дарс буда. Бачако маълим ҳеҷ вақтара дарс намедиҳад. Ты бояд худат дарс бихонӣ, худат бояд ёд бигирӣ. Морам дарс надодан, мо худмон ай YouTube ай ҳама ҷо ёд гирифтем. Так что ба фикри ман якум ответственността дар дасти худ бигирӣ барои развития кардан ва просто roadmap-и дуруст бихонӣ. Roadmap-и дуруст биёвӣ точнее. Агар ки мисол ту ба меди дарсҳои мактаб шай, ба меди дарсҳои донишгоҳ шай, ту дарс наметаванд. Ту фақат метавонӣ худат биомӯзӣ, ё ки худат биковӣ, ментор биёвӣ. Мисол чӣ шогирдои ма кардагиянд, худат ментор биёвӣ ва ай ҳамунҷа дарс бигирӣ. И хел просто так дар мактаб дар чӣ дарс наметаванд бачако. Лекин roadmap-и дуруст ёфтан дар кор, баъд худомӯзӣ кардан дар кор. Чунки худомӯзиам агар roadmap-и дуруст наёбӣ, вақти зиёд мегирад. Далче мерем. Як курси Python ройгон сар надодӣ барои студентура? Нашуди ҳамин чиз ма чӣ гуфтанем бачако? Ройгон дар YouTube бисёрай. Шумо худтон метавонед бидроен бинед, тамошо кунед, ёд гиред. Лекин дарси ройгон мисли дарси пулакӣ сифат надорад. Чунки чанд қадаре ки ту мисол ҳавас надошта бошӣ барои ёдтии дигари одамо, фарқ надорад. Одам чизи бепула қадри чизи пулакӣ қадр намекунад. Ин чиза мо ҳамамон медонем бачако. Чизи бепул касе ки мефора, YouTube да метавонем бидорем бихонед. Лекин вақте ки моҳҳо меҳнат мекунӣ, заҳмат мекашӣ ва чизта як кас агар бепул бутӣ, ҳама хел беқадрӣ таги пош кунад, қадар хуб намешавад. Ай ҳамин сабаб мо дарсҳомона бепул карда наметавонем. Дальше мерем. Ака мегум бозисозӣ, хакерӣ, суми соз бирорам ку як совет битен айни хондан чӣ хелиша выбор кунам? Хакерӣ накунед. Ин чизи ғайриқонуние, ин чизи против қонунай, қонунвайронкуние. Маънои ҳамин хакерӣ ай қонун берун баромаданай. Накунед ин чиза бачако. Хакерӣ кори безебай, кори хуб нест, против қонунай, против давлатай. Ма он каса совет наметам ки хакер шава, вообще мегум ки хакерӣ накунед. Против я мебиред. Ва касе ки мара мега ака бигина равзломку, ма сразу немегум, сразу сирш мекунам я пешам. Хакерӣ накунед бачако. Чизои роҳҳои правилнаш бисёрай, роҳҳои дурусти суми ҳалол кор кардан бисёрай. Чӣ дар кор рафта роҳи сиёҳати пул кор кардан. Барои ҳамин хакерӣ накунед. Бозисозиро выбор кунед. Ту гуфтагӣ бозисозӣ ё ки хакерӣ, бозисозиро выбор кун бира. Дальше мерем. Барои программистра ёд гирифтан телефон қати бихонем мешава? На самом деле ба телефон ани мешава. Лекин як чизайда то кадом дараҷа ту ёд гирифтанӣ. Агар ту фақат базови ша ёд гирифтанӣ бошӣ, бале, ба телефон свобод намешава. Лекин гап сари ие ки ту программист гуфтеса иҷаза. Программист бе компютер намешава. Но вақте ки ту мегӯӣ просто барои коднависӣ, ман фақат программисти средний мисол, там бекен разработка ҳам хел чизо,
иҷода инструментҳои вазвин дар кор намешаванд ва ты даже компютери ҳамин средни амни бюджети нормални қати средни бюджет қати метавонӣ барои бигирӣ даже арзон ҳамон қадаре ки боша гирён шава ва начаспагӣ безор накунад тамом метавонӣ ҳамин хел барои бихарӣ ва кор кунӣ. Фронтенд хондан ҳозир дар таҷрибаи ба фикри шумо идеяи хубай? Ба фикри ман хондан худаш идеяи хубай. Фронтенд соҳаи нормалие, соҳаи даркорие, барое ки сайт сохтан ҳеҷ вақт айбай намерава якмаш. Баъд смотря фронтендда чӣ хел хондастӣ. Агар просто забони HTML ва CSS бугӯй, уқа хуб нест. Агар ки ту бугӯй нема инструментҳои замонавиро хондестам, ман Figma-ра, ман Canva-ра хондестам, ман мисол через искусственный интеллект мисол Lovable ёки Bolt.new через искусственный интеллектҳо кор кардан ёд гирифтестам, якҷоя бо HTML CSS мегӯям во ништяк хонданам давом бутӣ. Чунки искусственный интеллект ба ин наздикӣ ҷои хиёдама гирифтан наметавонад, барои ки ту худ истифодаш бурдисе. HTML CSS JavaScript хондан полезнее ё не? Чӣ фикр доред? Ман фикр дорам ки ҳо полезнее. Особенно JavaScript бениҳоят чизи разносторонняя, як гала самт дора ҳамин JavaScript, так что бале даққати раҳ намемонӣ. Дар бораи Flutter фронтенд ва бекенд маълумот медодем. Бачаҳо, ман дар бораи Flutter бениҳоят кам маълумот дорам. То ҷое ки ман медонам, ба фикрам барои разработкаи мобилни приложенияҳои фронтенд ва бекенд ду самти сайтсозӣ. Фронтендаш қисми фронт, яъне ҷое ки сайтамо мебинем, ҷои хушругиш, кнопкаш, исоса, дизайн, а бекенд ҷои серверниш, ҷое ки мо намебинем ва функсияш ҳамон ҷош бекенд ҳисоб мешавад. Ва маълумот чӣ додан дар кор бачаҳо? Касе ки мисол фронтенд рава, HTML, CSS, JavaScript, фреймворкҳои JavaScript, мисол React, Bootstrap, ин чизоро мехонен. Касе бекенд рафтани боша, забони Python, Java, фреймворкҳои Django, Flask ёра мехонен. Хая ки ин просто родмепи короткие бачаҳо барои одаме ки як чиза худаш медона. Агар ки бугӯй айнол, аввал забона ёд мегирӣ, аввал забонҳоро баъзашона ёд мегирӣ. Далше мерем. Шумо ҳам фрилансер ё не? Баъзан вақт ҳо, баъзан вақт не. Далше мерем. Салом ака Амирӣ. Ва алайкум салом. Junior, middle, senior ҳамаё фарқиятшон дар чие? Дар опыти корӣ, дар таҷриба фарқияти ҳамашон. Яъне мисол гирем Junior программисти новичок мешава, программисте ки опыт кам дора. Бале камтон мефаҳмад, не ки опыт кам дора. Вақте ки Junior 2 сол кор кард, мешава middle. Ну смотря чӣ хел кор кард, байни як рӯз рода кор кунад, 2 сол пас мешава middle. Ва вақте ки middle шид, аллакай самостоятельно мешава, исоса, лекин мешава всё-таки моментое ки ягон чиза намефаҳмад, баъд ай senior мепурсад. Вақте ки middle ҳама хел бо ягон 3 соли дига кор кард, мешава senior. Senior программист дараҷаи баланди барномасозӣ ва аллакай полностью программисти самостоятельный, программисти бениҳоят дараҷаи баланд мешава. Хуб, далше мерем. Шумо дарс метаҳед? Бале, ман дарс метам. Бо ба чӣ программаҳо кор кардан ғайри Python? Бачаҳо, Python программа нест, Python забони программасозие ва кроме Python мо чӣ ёд метаҳем дар дарсомон? Мо тарзи установкаи библиотекаро ёд метаҳем. Мо тарзи OOP-ро ёд метаҳем. Тарзи мисол SQL, тарзи ҳама чизоро ёд метаҳем ҳамаша. Так что инҷа на танҳо гап сари як забон мерава, гап сари принсипҳои барномасозӣ мерава, ки ҳамаи ҳамиёро мо ёд метаҳем. Ва беғарзи ҳамаё бо Telegram бота сохтанашо ёд метаҳем, ки так что чизи бениҳоят соза. Барои программист шидан компютери Core i5 чандум поколени бошад? На самом деле барои программист шидан мо саволи пешинода гуфта будам, фарқ надора. Ҳамин компютери боша ки начаспа. Агар барои просто коднависӣ ту бугӯй, ҳамон қадре ки начаспа тамом. Барои бозисозӣ ту бугӯй ёки барои Android разработка бояд компютери вазвин боша, ки Android Studio ёки Unity ёки Unreal Engine хушрӯ вардора. Мисол параметрҳои вазвин боша, как минимум бояд ки видеокартаи ҷаҳон 4 гига дошта боша. А так барои коднависӣ, барои веб-разработчик шидан, барои чизо обычный компютер мешава. Агар аз нол барномасозиро оғоз мекардед, чӣ кор мекардед? Раҳмат ба падарат. Одаме ки ҳамин савола дода гия, раҳмат ба падарат. Нигоҳ кунед, ман чӣ кор мекардам агар ки ай нол сар мекардам. Ман аввал YouTube медромадам ва мезадам направление в программирование. Ман просто медидам ки
ҳамин направленияи программирования чанд қадар мешаванд, кадом самтҳо мешаванд. Конечно ба тоҷикӣ наметавонам як ютуб навишта ки нестаи видео хеле то ман навиштам, ман видеои тоҷикиша бировардам. Ман мезадам ки на самтҳои барномасозӣ кадомон направленияи программирования какие есть в целом интихоб мекардам ба иншонда. Баъд ҳамун направлениеш ки мада маъқул шид, ҳамун направлениеро ман менавиштам ки какие языки программирования нужны в этом направлении программирования. Кадом забонҳои барномасозӣ лозиманд дар ҳамин самти барномасозӣ. Ва мегуфтам ҳамун забонҳои барномасозиро омӯхтанашона сар мекардам. Баъде ки мисол чанд моҳ хондам, менавиштам какие фреймворки нужны для этого направления. Бо ҳамун фреймворкҳоро мехондам, ҳама хел тезтар ёд мегирифтам. Ман ба ҷои и фақат 6 алгоритм хондам, олимпиада мерафтам. Бале, ман дар олимпиадо 3 бор там дар вилоятӣ 3 бор якум гирифтам, дар ҷумҳуриявӣ 2 бор ҷо гирифтам, 2 бор ҷои сеюм. Лекин ман ай хела фоида дидам. Мактаби ман полный бесум буд, хатия мактаби презентӣ солиш 3,5 буд. Ман ай синфи 8-уми уса ягон тин спордагӣ нестам мактабда. Ман полный мактабам бесум буд, алпишти ки олимпиада мерафтам. Лекин ман фреймворкҳоро нахондам дар мактаб. Ана миш зарараш ҳамин. Ман агар айнол сар мекардам, фреймворкҳоро хушрӯтар мехондам дар мактаб, тезтар ёд мегирифтам. Ва айнан ҳамин чизое ки ман ҳозир гуфтам, ана ҳамин чизоро ба мақсади эконом кардан дар дигарҳо ман шогирд гирифта дарс додестам, штоби шогирдои ман ранги мабори азоб накашанд, то қая чиза хонда ва чизои даркоиро бихонам. Далше мерем. Барои дар бонкҳо кор кардан, мисол зашишат кардани даниҳо, кадом забонро хонем? Python? На самом деле вобаста ё ки шумо чиро дар назар, агар ту мисол зашишат кардани даниҳо гуфтӣ, агар ки ту дар назар дошта бошӣ мисол кибербезопасность, дар ин соҳа бале Python дар кор мешавад, бо ба фикр мумкин C++ ё ки Java боша, лекин вобаста ай банкае ки мисол ваёхчун кадом фреймворку кадом чизоро истифода мебаранд. Лекин дар бисёри ҳолатҳо бале ҳамин забони Python мехонанд. чӣ хеле боша набоша, вақте ки айнол сар кардӣ, ҳамин Python қатъи сар кард, ту бо ин наметӣ. Далше мерем. Ака ягон язык программированиеро то куҷоша бихонем ки направлениямона выбор кунем. Ништияк савол, молодец барои саволи додагит. У подкастам саволои зур додагӣ буд ҳамин одам. Ва нигоҳ кунем ман чӣ гуфтаниям. Вақте ки шумо дунёи барномасозӣ дохил шудагӣ нестен, кстати ман имрӯз дар прямой эфир ҳамин гапа фаҳмондам. Вақте ки шумо дар дунёи программистӣ дохил шудагӣ нестен, шумо дар калатон ҳар намуд фикрҳои безеб мерава, фикрҳои и хел у хел мерава. На самом деле шуморо просто тарси дирнитон ҳамин чиз мегардонад. Вақте ки шумо барномасозӣ дар омаден, роҳи шумо кушода мешавад. Шумо фикронитон дигар хел мешавад ки шумо уже медонен ки ҷо рафтестен, уже мефаҳмен дарче и хели саволдора мисол ки опа ман забонатон аҷаша бихонам, уже медонам ки ки ҷора бихонам. Ё ки ту вообще ду дарс мехонем, ё гӯй баҳ ман фаҳмидам направление ки ҷо интихоб кунам. Так что ай ҳамин вобастае ки чанд қад чихыр мегирӯи программистида. Вообще на самом деле ба фикри ман ту як моҳ ду моҳ ту дар баҳсае ки уже нашоти направлениҳо хушрӯ тасаввурот пайдо кунӣ. Як моҳ ду моҳ программистӣ бихон, любой забон уже тасаввурот пайдо мекунӣ. Дальше мерем. Ака чӣ хе ҳамин программистиро ёд гирем. Нашоти программистиро ёд гирифтан якчанд минут пештар гузарон ҳамин подкаста, ҷое ки ман савол додам, агар ки ман айнол сар мекардам чӣ кор мекардам. Ҳамун савола бин айнан ҳамин роҳ қатъи ту метавонӣ ёд бигирӣ. Якум роҳаш. Дуюм роҳаш, ту метавонӣ пеши менторда дарс бигирӣ. Пеши менторда, пеши маълимда, мисол ин мавори маълимда ту метавонӣ пеши ҳамза дарс бигирӣ ки давоми мисол шогирдои ман давоми якним моҳ, ду моҳда ҳамун меҳнатҳои дусолаи кардагии мара эконом карда дахчон мегиранд. Яъне раҳи рафтагии дусолаи мара ва ё дар байни якним моҳ мегиранд бахчон. Так что инам хел бародаро. Дальше мерем. Ака неста ягон ҷои коре ки ҳам дарс битиян, ҳам кор кунӣ. Ҳаста на самом деле стажировка барои ҳамияе. Вақте ки ту то як дараҷа савод дорӣ, то як дараҷа фаҳмиш дорӣ, ту компанияда меравӣ, стажировка кор медорӣ ва ваё ҳам туро ойлик метиҳанд, ҳам таҷрибаи корӣ ёдат метиҳанд, ҳам кори ҳақиқатира кардана. Дальше мерем. Фриланса чӣ хел сар кунем, агар Excel Python бидонем. Ту вобаста ё ки кадом задачаро метавонӣ карда. Мисол задачаи чӣ хелиро карда метавонӣ, Excel дар кадом чӣ хелӣ истифода бурда метавонӣ ту через Python. Вобастаи ҳамияе.
ҳамун задачаи максимали зуре ки ту метавонӣ карда ва фикр мекунӣ агар пул қати харида мешава, сайти фриланс медурӣ, гуфтан мегирӣ ҳамун кори худат задача ва ҳаваи одамои заказчӣ гида менависӣ. Лекин та аввал способностиҳои худат хушрӯ оценид ки. Далче мерем. Ака дар бораи дарк веб як видео кун. Дарк веб ака даркнет ба фикрам дар назар дора. Хатарноктарин ҷои интернет. Бале, даркнет бачаҳако ёки дарк веб ҷои хатарноктарин, ҷои хакервай корот ка бигем агар ин чие? Мисол мо дорем интернет, интернет ҷое ки намо шумо гап задистем ютуб дигар сайтҳо ҳастад. Даркнет ҷое ки фақат сайтҳои ғайриқонуниянд. Фақат ва фақат сайтҳои ғайриқонунӣ, сайтҳои безеби безеб. Ва дар бораи ҳамин мегам видео кун. Бале, мешава ки одаморо дар бораи чиз информатсия бидем, чунки одамо намедонанд бисёраш. Мешава видео кунем, фикри наст. Раҳмат. Далче мерем. Барои ҳамин кор алгебра, забони англисӣ ҳатмиян донистанаш. Барои барномасозӣ агар дар назар дошта бошӣ, не, ҳатмӣ нест. Дастаточна ки ту дар уровни базовӣ бидони ҳамин чизҳоро басай. Ман медонам одам мера ки англисиро намедона, лекин дар компания Яндекс программист кор мекунад. Так что англисӣ ҳатмӣ нест, лекин бидониш бениҳояти баъд корот осон мешава. Далше мерем. Салому алайкум ака, баъди сентябр бо курс дорем. Группаи нави мо дар сентябр дар сола сар мекунад. Насиб боша касе ки дохил шидаем марҳамат бидорем бачаҳако, нависем дар телеграми ма кадом программист дар ТЖК номери 1 аст. На самом деле ман намедонам. Ман гуфта наметавонам, барое ки программистҳо бениҳоят зиёданд. Аз ҷумла ман худам шахсан медонам одамеро ки дар компанияи Google кор мекунад, тоҷик. Медонам программистро ки дар компанияи Facebook кор мекунад, тоҷик. Ман худам мешиносам ака тоҷикое ки дар Яндекс кор мекунад ва бо беҳисоб. Мисол бачаҳоро медонам, хай акаи Резора бисёриятон мумкин бишиносен, Резо Гиёев дар ба фикрам компанияи BMW кор мекард. Так что қинай гуфтан. Ва конечно ман нестам номери 1, ман ҳеҷ вақт номери 1-ам намегирам, чунки номери 1 вау калад мекарфа. Далше мерем. Дар ягон ҷо кор кардан хубай ё айхона кор кунем беҳтар? Беҳтар конечно айхона. Фишинг навишта, ба фикрам фишинга дар назар дошта. Фишинг чие бачаҳако? Фишинг як намуди методи хакерое ки взлом мекунанд ба воситаи допустим ту сайти Instagram дор омаданӣ, ту мезани instagram.com дар браузер, мисол мебурӣ сайти входашан, ту парол логин мезани, вход мекунӣ. Фишинг чихелияй вай дар почтаи вай мегира ҳамун страницаи входи Instagram ранги именно входаш як страница мекуна, дар ту почтада менависа ки аккаунти шумо под короче высоким риском, ты бояд бидрои вход выполнить кунӣ, ссилкаша мемона. Ты ба ссилкаи ӯ медрои, мегӯӣ ки Instagram вроде не ки страницаи ӯ ай. Ты парол логинта менависӣ, входа меҷиқӣ, ҷош дар парол логинта мегира, сайти ту медория. Так что ина мера фишинг меган. Ва не майра фақат ба мақсади донишомӯзӣ, фақат ба мақсади нишонтиҳӣ нақл кардан, ба мақсади оне ки бидрен ҳама хел кунен. Ман ҳеҷ каса совет ваъда намекунам ки взлом кунен, фишинг кунен ё ки хакерӣ кунен. Ягон каса совет наметам, ин чиз зидди қонунияй ва мо чизои зидди қонуниро осуждат мекунем. Дальше мерем. Ака бахшиш бисёр савол метавам, 100%. Ман хирсанд мешавам вақте ки шумо бисёр саволҳои илмӣ метавем. Бо савол доштам дар бораи C++ гап мезадӣ, бихонемаш? Бале, бихонем. Вообще любой забони барномасозӣ нағзай, донистани любой забон хубай. C++ яке аз беҳтарин забонҳои. Фақат ки сар кардан мумкин қиинтар шава барои шумо. Бале, мешава одамо бисёранд ки аз C++ сар кардан хондананд, лекин фақат ҳамеша мегӯям ки қиинтар мумкин шава. Мумкин агар ки ту ай Python сар кунӣ, осонтар шава фаҳмиши программистӣ. Далче мерем. Курс дорем, курсон чанд сомоне? Бале, мо курс дорем бачаҳако ва дар ин потоки ҳозира курси мо нархиш 490 сомония. Старташ моҳи сентябр, 1 сентябр дар сар мешава, нархиш 490. Так что шумо метонен дар телеграми ман нависен, фақат через худам дохил мешен бачаҳако. Ҳозираш дар менеҷер надорам. Через худам фақат дохил мешен, ина дар телеграми ман поёни ин видеода бинен, нависен, дар бораи дохил шавиш. Ба телефон кор карда мешава. Дар бораи ҳамин чиз мо гуфта будем, саволе ки ба телефон программист шида метавонем ё не, камтар пештар буда мебинед ҷавобша. Ҳама меган барномасозиро донишгоҳ хондан лозим не. Ба бе донишгоҳ чӣ хел шидан мумкин ай? На самом деле донишгоҳ ака
прям ҳатмӣ ҳисоб намешавад, особенно дар самти барномасозӣ, чунки барномасозӣ на мисол материал дар интернет зиёдае, ту метавонӣ любое время даромадаи дигар ҷо бихонӣ. Так что донишгоҳ фақат шанс метавад, ту шинос пайдо мекунӣ, ту ошно пайдо мекунӣ через донишгоҳ. Ҳамин қадар плюс дорад ва донишгоҳ ту дар роҳша нишон метавад. Донишгоҳ ту дар савода намегирад, айнол нишон метавад. Донишгоҳ роҳша нишон метавад ва туро маҷбур мекунад, ки ту худат бихонӣ. Так что агар ту худро управлять карда бутонӣ, бале, на самом деле ту метавонӣ самоучка кунӣ бире. Ака чӣ хеле сози нағзен мешавад, раҳмат. Ака ҳамин курсҳото онлайн ё ки офлайн? Курсҳои мо ҳамашон онлайн мегзарад, комилан онлайн тариқи Telegram. Офлайн ҳозираш дар мо надорем, чунки ман худам дар шаҳри Санкт-Петербург. Шогирдои ман як ҳасташ ай Германия, як ҳасташ ай Дубай, як ҳаст дар Москва, як ҳасташ дар Лондон. Так что як ҳаст даже дар Америка. Бале, ай Америка тоже бд. Так что ҳамаи ҳамин одаморо мо соединит карда онлайн дарс медиҳем. Так что дарси мо тариқи онлайн ҳамаш мегзарад. Дальше мерем. Агар сахт хонем, дар чӣ қадар забони компютерро аз худ мекунем. Агар сахт хонед забони барномасозиро, ту метавонӣ давоми 6 моҳода айхид кунӣ свободна, не ки уровени ҷуниорда. Як ноутбуки кӯҳна дорам, солаш 2009 Windows 7, метавонам барномасозиро оғоз кунам. Бале, метавонӣ. Агар ҳамун ноутбук мисол гирён шава, бисёр начаспа, ки тира ғам ната, конечно ту метавонӣ программое ки дар барномасозӣ сар кардан дар истифода мешаванд, мисол Python, VS Code ва версияи Windows 7 туғри мегиранд, доранд версия барои Windows 7 ва свободно запустид мешаванд. Программаи бениҳоят сабуканд. Дальше мерем. Ака барои программист шидан ай чӣ бояд сар кунем? Барои программист шидан роудмепша ман дар саволи пешина нақл кардам. Саволе ки агар ман айнол сар мекардам, чӣ кор мекардам? Ҳамонҷода бинен, ман фихшу фаҳмодагиям. Дальше мерем. Ба Python бозӣ сохта мешавад? Ба Python бозӣ сохта мешавад, лекин бозиҳо фақат начальни, фақат барои прикол, барои дили худат. Хеле бозиҳои қин, ранги Call of Duty хеле сохта намешавад, не. Хоб, ана ака охирон савол. Метавонӣ ака 5 ошибкае ки кардай мехоҳӣ шогирдот накунанд бугӯй. Бале. Ман мумкин даже 5 ошибка нева, мумкин камтар ки зиёдтар бугӯм. Якумаш бачаҳако, ҳамеша барои чизи нав омӯхтан кушода бошен. Ҳамеша фарқ надорад ай кӣ ёд мегирӣ. Барои чизи нав омӯхтан кушода бошен. Софтона наҷақен, фикр накунед ки шумо гарини ба савод шидед. Хорошо? Ва вақте ки шумо якумаш, деюмаш ки тема накунед. Илтимос, тема накунед, баъде ки ту камтар программистиро ёд гирифтӣ, тема накунед, дига кас боло нагӣ. Чунки бисёр медонам одамоеро ки дусе термина ёд мегиранд, там баг фиксит кардан ва ягон термини типа Linux, кали Linux ҳамиёро ёд мегиранд, калимаро видах чуна чӣ ки мегиранд. Мо мефаҳмем ин чизоро, лекин тема кардан лозим нест. Ҳамин деюм чизаш буд. Ва сеюм, хай фикр кунем, ман сеюм хатогие ки ман дар роҳи кардам, шогирдонам мехоҳам ки накунанд. Бале, бачаҳако, сеюм хатогии ман ба фикр мегӯям ки хондани як чиза қафо намонен. Сразу биқапен. Чизи нав пайдо шид, сразу қапидан дар кор. Фреймворкҳо сразу биги бихон. Шарт нест ки ту бугӯй ҳозир ман вақт надорам, баъдтар мехонам, итари гап нест. Сразу тез бисёр хондан дар кор. Сеюм ошибка. Чорум ошибка, перериви калон кардан дар кор нест дар барномасозӣ, чунки фромӯш мекунӣ. Особенно вақте ки проекти калон кардесай. Вақти проекти калон кардӣ, коди бисёр навиштагиай, ту перерив кардӣ ягон 2-3 ҳафта, ту уже кодта фромӯш мекунӣ. Ва панҷум ошибка, наверное, ошибкае ки вақте ки шумо проекти калон карданиехтон, якум шишта хушрӯ фикр кунед, архитектураша код нанависавад. Як дафтар, як ручка бигӣ, архитектураша фикр кун, нави схемаша бикаш, 4-кунҷа, 3-кунҷа, слоёра, база даниха, структураша ҳамаёро нависавад. Баъд биши кодта бинавис, чунки агар ихел накунӣ, давоми код нависида 10 бор кодта пони мегирӣ, айсар менависӣ. Так что ба фикри мен намиён мешаванд хатогиҳое ки ман кардагӣ будам давоми сар кардан дар раҳмда ва намехоҳам ки шогирдам ҳамиро бикунанд. Лекин нашоте ки ман гуфтам чизои нав пайдо мешаванд, сразу бигирен. Ман гарени бад серьёзӣ дар назар дорам. Илтимос ҳамин чиза ба хотир гирен. Чунки
ҳозир бисёр пайдо шудасан, ҳар намуд искусственный интеллект, зеҳнои сунъӣ бисёр пайдо шудасан. Ҳамеро илтимос тезтар ёд бигиред. Ва ин саволи охирӣ омад аллакай ба ҳамин савол ба фикрам ки мо ҷамъбаст мекунем полностью подкасти даимона бо номи Саволборон. 35 одаме ки савол доден, раҳмати калон барои ҳамаи саволотон, чунки бисёри одамон ба подкасти пешина буданд ва агар ки шумо ҳар подкаст ҳамин хел саволои интереси додан гирен, ман бениҳоят хурсанд мешавам. Ва як чизи дигар бачаҳако, ман мебинам видеои мо кам распространят мешава. Илтимос бачаҳако барои поддержкаи ман аи YouTube ягон тин кор намекунем. Шумо худтон мебинед канали мо чанд подписчик дорад ва чанд просмотр. Так что ягон грамм монетизация надорем, тем более ки ман дар Россияям. Илтимос барои поддержкаи мо бачаҳако, ҳамаи видеоро рой кунед, ошноотонда коми канал дорем, метавонед дар каналотон партоенаш, сообщества занед, лайк, комментарий илтимос монед дар видео, чунки ҳамаи канали мо нав ки ман сохтагишам, ҳамаи канал паҳн шава. Ва ба ҳамин тамом аллакай мо ҷамъбаст мекунем. Подписаться ва лайк як бори дигар фаромӯш накунед ва то подкасти дигари. Хуб.